хотирам буд ки як кас зал ба даст бардошта гуфт ки устоз агар ки мо сармоя надорем барои бизнес кардан мо ба чӣ маслиҳат метиҳед, мо чӣ кор карда метавонем, сармоя надорем, ҳеҷ чӣ надорем. Ба ман гуфтам ки агар ки шумо хоҳед ки иқтисодиёти Тоҷикистон пеш равад, аз чӣ сар кунед? аз як маҳсулоти истеҳсолоти дарунӣ харидгорӣ кунед. вақте ки шумо ҳамин мереду як маҳсулоти ҳамин ватаниам мехаред, ҳавай инвеститсия, ҳавай сармояи шумо ба ҳамин ватан ҳамин сар мешавад. шумо гумон накунед ки шумо ягон хел ёрдамтон намерасад. ёрдамтон мерасад. вақте ки шумо мереду як либосе ки ҳамин истеҳсол шудагааст, як қаймоқе ки ҳамин ҷо истеҳсол шуда, як мевае ки ҳамин ҷо истеҳсол шудагааст, ҳамона мегиред, ана ҳаваям сармоя ҳаст. ана ҳаваям ёрдами шумо аст. ҳамин сар мешавад. ин ҳамин сар мекунед, баъд сони рафтан мегирад. ин барои ҳама қадар беҳад маслиҳати хуб додед дар бораи он ки бояд одам аз худаш сар кунад, аз хонаи худаш, аз хештабори худ